муаллима азиз, як рӯзи зимистон муборак бошад ва мо имрӯз тасмим гирифтем ки бо худатон як суҳбат дошта бошем хотираҳои соли 2015 ва соли 2015 барои шумо чӣ гуна сол буд? соли хеле мураккаб буд. ман росте ки аз ин сол умедҳои бештар доштам. Умедам чӣ мегӯянд, умедвориҳо он буд ки ин сол соли ман буд, соли гӯсфанд буд ва гумон доштам ки шояд андак меҳрубониҳо нисбати ман аз ҷониби тақдир меояд, вале меҳрубониҳо ҳам буд, вале мушкилот ҳам буд. ду ҳодисаест хеле рӯшан ки ин сол метавонам бигӯям ки дар зиндагии ман буд. аввалаш нашри китоби ман дар бораи оила, нақши муҳити оила дар тарбияи ҳуввияти миллӣ ки дар хости замон буду соли оила эълон шуда буд аз ҷониби ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва маводи чандин сола ҷамъшудагии ман буд ки дар як китоби хурдакакам бошад он ҷамъбаст шуд. ва ҳодисаи рӯҳбахши дигар ин таваллуди набираи дуюми ман буд, нозанин. ва албатта ин чизҳо хеле хуб ҳастанд ва ин сол бо ин ҳодисаҳо дар хотири ман нақш хоҳад баст. вале ҳодисаи дигаре ки буд ки вафоти хоҳарам буд ки дар рӯз таваллуди ман рост омад. баъд бемориҳое ки аз баъди ин ҳодисаи нохуш дунболагирӣ карданд, вале зиндагӣ давом дорад ва ман гумон мекунам ки дар ҳар сурат солро метавонем соли хуб гӯем, чун ин сол агар то андозае барои ман соли оромиш буд. соле буд ки ман фаъолияти хеле кам доштам. соли андешарониҳо буд. соле аз як зина ба зинаи дигар гузаштанҳо буд. аз ин нигоҳ метавон гуфт ки ин сол, соли гӯсфанд, соли мулҷарии ман маро шояд ба олами калонсолӣ ҳидоят кард. метавонед гуфт ки тавонистед ба ҳамон орзуҳое ки дар соли 2014 доштед бирасед ва ин солро масалан соли муваффақиятҳоятон гӯед? аслан ман одам беорзу ҳастам. одаме ҳастем ки худованд ҳар чӣ диҳад онро қабул мекунам. хоҳ дард бошад, хоҳ ранҷ бошад, хоҳ комёбӣ бошад, хоҳ муваффақият бошад. барои ҳамин ҳар чизе ҳаст аз тақдир, аз ин сол шукргузор ҳастам. пас муаллима худатон ҳамчун як ҷомеашинос, ҳамчун як равоншинос ҳам ҳастед. ба назаратон соли оила, соли 2015 ки соли оила эълон шуда буд, то куҷо метавонед гуфт ки ҳамин сол тавонист барои мустаҳкам кардани оилаҳо ягон нақш дошт? ман аз ин сол рости гап умеди бештар доштам. гумон доштам ки ақаллан стратегияи оила тасдиқ мешавад, таҳия мешавад, вале то ҳол хабар надорам ки ин чиз шуд ё нашуд. баъзе чорабиниҳое ки шуда гузаштанд, чорабиниҳои якрӯза буданд. вохӯриҳо шояд гузаронданд, ташкилотҳо суҳбатҳо бо мардум гузаронданд ва мутаассифона тамоми ҷомеа дар он шакле ки ман умедвор доштам ҷомеа ба ин ниёз дорад, ба ин иқдом ҳамроҳ нашуданд. вале ин ҷои шояд таассуфам набошад, зеро қадами аввал буд ва солҳои оянда ман гумон мекунам ки ин холигиҳо пур мешаванд. хуб муаллима, дар соли нав, соли 2016 ки чанд рӯзи дигар мондааст, чӣ орзуҳо доред? метавонам барои дар соли оянда ният дорам, агар худо қувват диҳад, маҷмӯаи шеърома як чиз тайёр кунам ки ҳамон монад. зеро азбаски дархости фарзандон буд, ба наздики духтарам гуфт ки очаҷон ҳар чизе ки доред ҳама дар шакли китоб тайёр кунеду барои мо монед. зиндагӣ аст, ҳастем нестем, одамзод бояд ба ин чизҳо тайёр бошад. баъд соли оянда ният дорам ки сахт бо саломатии худам, бо беҳдошти худам машғул шавам. яъне соли оянда соли ҳамдонаро ман қарор додам ки ба худам бибахшам. бигзор эҷод бошад, бигзор тансиҳатӣ бошад, бигзор ободӣ манзил бошад, баъди чизҳоро нав кардан, чизҳоро дигар кардан. ин чизҳо аст ва гумон мекунам ки барои он ки ба масъалаи оилаи дигарон машғул шавем, бояд пеш аз ҳама бо оилаи худамон машғул бошем ва хусусан ки духтарчаам мисол ду кӯдак дорад, ҳоло кӯдакҳои хурдсол дорад, шояд ба кӯмаки ман ниёз дошта бошад. кӯшиш мекунам ки бибии фаъол бошам, бибии воқеӣ бошам ва ба онҳо кӯмак кунам. ташаккури зиёд муаллима ва худо кунад ки дар соли 2016 ҳама орзуятон амалӣ шавад ва муваффақ шавед ба он чизҳое ки дар дилатон ҳаст, дар нақшаатон аст. саломат бошед. ташаккури зиёд. шумо ҳам худо нигаҳбонатон бошад.